ба ман чӣ гуфтанем барои бародар? ай Аллоҳ битарс. Ман клуб додам, Муҳаммадҷон мара занг зад ки амхеле ака вазъиятай. 2 рӯза ки зангиш мезанам, на телефоношам мебардорам, на ответ мемета. салом алайкум акаҷоно апаҷонои ман. мо якди барнома карда будем, ҳаматон тамошо карда будем ки ман бояд Қазоқистон мерафтам. ман комментарияи ҳаматона хондум, бисёри шумо наисонем ки наренду дар ҷон Қазоқистон ҷода азоб мекашем машиникан. баъд ман дидила шидам, хостам ки қатъи устодам бестам. бисёри шумо гуфтем дилша биё, қатъиш бест, ҷои гарм тахмик накар. баъдан мо эфир кардем. дар эфири мо якди бародар пайдо шид ки якди сомон мо дар ёрдам кардан. миннатдорам, ай ҳаматон зинда бошен. баъдан як одами дига пайдо шид, гуфт додарҷон эфир пефирта бикш полни номеро тамада парто видеовизов занг зад, қатъи бародар гап задем. гуфт ман як дихонага дар Зарафшон дорум, ман худам айни ҳол дар шаҳри Москваям, дихонага дорум, мара пага занг занем. гуфт ман хуштомад мегум калити хонара меёрам этиятон, бирем хонара зиндагӣ кунем. баъд мо хирсан шидем. ба бисёри одамон айсонам ки додарҷон номеро тапарто ё карта тапарто ма сумут партон. баъд ма гуфтум ки ма да сум дар кор нест, мо ҳами ҷоно наёфтем. тамом ай ҳамаи шумо миннатдорам. баъд ӯ акара пага зангш задем. 2 рӯза ки зангш мезанам, на телефоношам мебардорам, на ответ мемета. баъдан як рафиқи падарам чӣ кард? гуфт ман як хона дорам. гуфт камтарак хонара шароиташ вазбӣ най. гуфт 3 моҳа ҳамиҷада бестем. гуфт ба ман чӣ гуфтанем барои бародар? ай Аллоҳ битарс. шумо медонистем ки хеле вазъиятҳои ма безебай, бояд ин кора намекарде. баъд ман гуфтам ки як рафиқи падарам, ман устодам акайна инҷона дар назар доштам ки устод ба ҷои падарай, акай шердилам падар мегашам, марам падар мегумшад. хеле хонара омадем, оз мо дар ҳамун хонаем, камтар шароитҳои хона вазбӣ най. хеле бо акай шердил ядом сухан мекунам. Салом алайкум дӯстои азиз, мухлисои меҳрубон. Ман клуб додам, Муҳаммадҷон мара занг зад ки амхеле ака вазъиятай. омадам пешаш ҳозир қатъиш хонара ҳама шаяд тоза пӯза мекунем. бардори азиз, бардори азиз, ма дар шаҳр хона дорам, қатъи очам истам, хонам якхонагай. агар ки духонага мешид, Муҳаммадҷона ҳатман қатъим ҷо мекардам. ҳай хонара ҳозир бардори азиз як тозааш мекунем. баъд як чи дигара гуфтанем ки ҳамин ютуб канали Шердил Наимҷон падарам мада туҳфааш карда буд. айма ҳай 5 сол буд хоб будем, ягон чи намекардем. ин якмин барномаи мое ки худмон қатъи Муҳаммадҷон кардесем. далши шумо ай ҳамаи рӯзгору чизҳои мо ба хабар мешин дар ҳамин канал. иншоалло ки пешравӣ мекунем барои шуморо. бародарои азиз, мора устодмон партуфтагӣ нестай. устодмон камтарак кор борост, бо соз шабо дальнейши дастгиримон мекунад. ҳозираш да ма акай шердил ягон суруд, ягон чи оста кардан мегирем, дар сайтиш мепартоем. баъд як чизи дига ки ин хонае ки мо зиндагӣ мекунем, хонаи заминияй, хела ай шаҳр камтар дуртарай, тарафи Пахтакордай. агар ягон бародаре ки пайдо шавад дар тарафҳои шаҳр ягон хона, ягон 3-4 моҳа битамом, бо хела хубтар мешавад. хай мо мехезем бо ҳамроҳи акай шердил як хонара тоза мекунем. амитор да номеромона мемонем. кадоме ки мехоҳам мора дастгирӣ кунад ё қатъи мо ҳамкорӣ кунад, иншоалло мора дастгирӣ кунен. морам агар имкониятмон боша, морам дастгирӣ мекунем, чӣ мекунем. ҳозир мехезем бо ҳамроҳи акай шердил як хонара тоза мекунем. барномаи мора то ахира тамошо кунем, бо бисёр гапҳои муҳим дорем.
دوستای عزیز خونه را رفتیم شکیدیم تازه کردیم قالین کورپاچه نداره قالین کورپاچه خری میریم بود چیز شید ان شاء الله میگیم شما